Ман ба ҳоҷатхона даромадам, маро як мулло ҷанг кард, ки бетоқӣ надаро. Рост мегӯяд. Дар яке аз фатвоҳо мо ба чашми худ дидем, ки дохили ҳоҷатхона инсон бояд ки сари луч дохил нашавад, зеро ки ҳоҷатхона худ макони ҷин ҳаст ва ҷин одаташ ҳамин аст, ки ҳар ҷое ки агар як яъне бадани луча биёбад, ҳатмӣ дар онҷа залал мерасонад. Аз ин хотир ин соҳиби китобам ба мо ва шумо гуфтанд, ки дохили ҳоҷатхона ки шуден, шумо аввал пои худат дар назди дари ҳамон ҳоҷатхона яъне шарфа бутен, то ки ҳар чизе ки бошад аз ҳоҷатхона дур шавад. Ва аллоҳумма инна наъузу бика минал хубси вал хабоис, худоё аз ин наҷосате ки маро озор медиҳад, худоё ира аз бадани ман дур бисоз, гуфта бо ҳамин қадам пои чап дохили чӣ шав? Ҳоҷатхона шав ва сари худта бупӯшон. Ин беҳтар аст, барое ки зарари ҷин ба ту нарасад. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва. Ширкати Шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, псориазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред? Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Ҳайфи шумори ҷавон, хок дар даҳани ҳамта ҷавоне ки шарм кунад, ки падари хича отта бигад, ё шарм кунад, ки модари хича оча бигад, ё момашка, ё ки мисол мӯйсафед. И чи аст? Ино на маданият аст, на пешрафт аст. Ҳамон очаву отае ки мо шумо доштем, ҳамчунон мо шумо бо ба фарзандон мерос бигзорем, ин беҳтар аст. Домлои муҳтарам, ман падару модарамро гуфтам, маро зан биде. Ӯ барои ман гуфт, рафта худат кор куну зан бигир. Оё падар ҳақ дорад ё ман? Дар баъзе аз ҳадисҳо дар гардани падару модар чор ҳақ аст. Яке номи хуб мондан, яке фарзандро хатна кардан, яке пеши як олим бурда таълими ислом кардан ва чаҳорум фарзанда хонадор кардан. Ино ҳаққи падар ҳастанд. Лекин имрӯз ин ҷамъияти, ин шароита худи ҳамун ҷавон худ фикр кунад. Падари мо ва шумо дар замони мо ва шуморо зан дода метавонист, ки ҳама шароит омода буд. Имрӯз ин падару модари мо ва шумо боз мунтазири мо ва шумо ҳастанд. Мо худ кор кунем, худ падару модарро нон битем ва ба зами ин боз худ хонадор шем, ин беҳтар аст. Аз ое ки падару модарро мо ва шумо диққат метем, падару модарро мо ва шумо мисол ҳақҳои худмонро болои ӯ мепартоем, аз ин дар хизматшон кунем, оиладор шем, дуошонро бигирем, ин барои мо ва шумо беҳтар аст. Нагардем аз паси оне ки падари мо ҳақдор аст, ки мара зан битад, бестем матали ӯ ба ягон кор дастдарозӣ накунем, инам хато ҳаст. Ассалому алайкум, домлои азиз. Ман саволҳоро мухтасар мухтасар ҷавоб мегӯем, зеро ки ба ҳамаи саволҳо намерасем. Ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки ин саволи маро ҷавоб диҳед. Мо бо як рафиқам нишаста будем. Рафиқам нохунҳояшро бурида бихӯрд. Ман ба ӯ гуфтам, ки барои чӣ нохунҳоятро мехӯрӣ? Ӯ гуфт, ки ман ризқамро зери по намегузорам. Ин саволи маро ҷавоб диҳед. Албатта ин нохуне ки мо ва шумо аз нохунҳои по мегирем ё даст мегирем, ин ризқ нест. Ино ҳаром ҳастанд хӯрданшон. Модоме ки агар ин ризқ бошад, мешавад ё не? Ман аз шумо хоҳиш дорам, ки ин саволи маро бо пуррагӣ ҷавоб диҳед. Як бародар будааст, мумкин ки кирташ ё мумкин ки майкаш бенамоз аст ва либоси бологиш бо намоз аст. Оё намози ҳамон шахс ҷоиз мешавад? На, ҷоиз намешавад. Худо дар Қуръон мо ва шуморо чӣ мегӯяд? Я айюҳал муддассир қум фаанзир ва раббака факаббир ва сиябака фатаҳҳир. Ва сиябака фатаҳҳир. Худо мегӯяд вақте ки ту болои ҷои намоз мебирой, ذکری بر من میکنی، لباسها تا پاکیزه کن، لباسها تازه باشند، بعد تو ذکری خدا را بکن. اگر در لباس شما در کدامش نباشد، خواه روگیش باشد، خواه تاگیش باشد، بی نماز باشد، نماز شما جایز نمیشود. و فی ثیاب البذلة، حتی عباره مختصره بین، میگوید اگر لباس چیرکین باشد، بوی میکردگی باشد، اون نماز میخواندگی ثواب ندارد. از چیرکش، از بوی لباس هم پرهیز کنید. اگر نجاست آلو باشد یا بی نماز باشد، به طریق اولا نماز ما و شما درست نمیشود. السلام علیکم داملای شیرین سخن، علم شما را خدا باز دوچند گرداند. اول من به بیماری قند مبتلا هستم، در حق من یک دعای شفا کنید. دوم، بعداً آیا تلبنده را دشنام کردن، از خانه پیش کردن گناه نیست؟ این کار را کسی کرد که دستی رسا و با دولت است. برادرایی که به کسل قند مبتلا هستند، علی‌الخصوص در این جمعیت ما، در این محله ما هم و این کسل قند چندین نفرها مبتلا هستند. علی‌الخصوص این سوال دهنده هم طلب شفا کردن، خدا همگیشان شفای کامل و شفای عاجل نصیب روزی بسازد. و این سوالی که کردن، آیا تلبنده را از نزد خانه دشنام داده و از خانه پیش کردن و زمیانه که دست رسا دارد، آیا جایز است یا نه؟ آیا گناه نیست؟ البته گناه است. خدا در سوره والضحی به ما و شما تذکر میدهد، و اما السائل فلا تنهر. شما وقتی که تلبنده خانه شما وارد شد، شما بالای تلبنده گپی سخت نگین، یعنی در تلبنده را دشنام نتین، تلبنده را از نزد دروازه پیش نکن، بلکه چیکار کن؟ اگر دستت رسا باشد چیزی بر او عطا کن، اگر لباس زیادتی داشته باشی بر او عطا کن تا که لباس بدنش نو کند. شرط نیست که تو به همین 10 درم و 20 درم جان تعظمو که از بزم دولتی داشتگید تو خلاص کنی. اگر میتونی جوانمردی کن، خدا دولت بر تو داد است، بهر این داد است که دست یک تلبنده را بگیری، دست یک همسایه را بگیری، دست یک طالب علم بگیری، برای یک برادر یک کتاب بخری، برای همین دولت داد است. دولت برای چی دیگر هست؟ رسول اکرم چی میگوید؟ در حدیث مبارک میگوید، هر وقتایی که اگر متنهای عربیش نمیگم، ابو هریره روایت میکند، وقتی که انسان سحر از خواب بیدار میشود، دو ملائکه بالای خانه همان شخص میفراید. یقول احدهما، یک تای همین ملائکه چی میگوید؟ اللهم اعطی منفقا خلفا. خدایا اگر همین بنده تو خیراندیش باشد، همین بنده تو دست درازی کند، همین بنده تو سخی باشد، خدایا اگر یک سوم همین بنده صرف کند، در عوضش 700 سومش عطا کن. و یقول الاخر، لیکن ملائکه دویمش چی میگفت است؟ اللهم اعطی ممسکا تلفا. پروردگارا اگر همین بنده ای که دولت دارد، همین بنده ای که سولت دارد، اگر همین بخیل باشد، دست درازی نکند، تلبنده را از نزد در براند، دست درازی به سوی همسایه نکند، خدایا این ممسک است، این بخیل است، مالی را تلف بده. این دعای ملائکه هست در حق آدمی که بخیل است. از این خاطر هیچگاه ما و شما بخیلی را پیشه نکنیم. زر و نعمت اکنون بده کان توست. سعدی میگه در بستانش، زر و نعمت اکنون بده کان توست، که فردا بیرون ز فرمان توست، که فردا از دست تو میرودین. تو امروز بالای این مال تو سرداری داری، همین روز بته. با دنیا توانی عقبا خری، بخر جان عزیز ورنه حسرت خوری. بر همین دنیا تو میتونی، بر همین مال و اولاد چیز چارت میتونی که آخرت بخری، تو بخر که فردا پشت دست میگزی دیگر فایدت نمیکنه. برای همین البته این دولتداری هم غنیمت است، این کمبغلی هم خودش یک حالتی است که تیز گذراست. من به شما یک حکمت خدا را میگم، یادم آمد. Анис المؤمنین گفتگی کتابی هست. در همان انیس المؤمنین چی میگوید؟ میگوید یک روز مثل همین سوالی برادر کرده است، یک زن با همراه شوهر در پیششان میگد مرغ بریان بود، طعام میخوردند. به ناگاه یک فقیر، یک تلبنده در اونها را کوفت، در اونها را تق تق کرد. اجازت داخلش دادن، داخل شد. آمد نگاه کرد که این زن و این شوهر هر دو در پیش مرغ بریان دارند، خورده ایستادند. زن میگد به جانب اون شوهر چی گفت؟ شوهر گفت این آدم تلبنده است، این فقیر است، چی خوب میشود که همین مرغ پیش او بگذاریم، ما که دولت داریم، سولت داریم، فردا باز میخوریم. شوهر چی گفت؟ شوهر که آدمی بخیل بود، آدمی تنگ دست بود، گفت این تلبنده را از خانه بیرون کنین. تلبنده را از خانه بیرون کردن. زمانها گذشت، حکمت خداست، چندین سال میگه از بین گذشت. همین مرد ثروتمند دولتش از دستش رفت، فقیر شد، گدا شد. زن که طاقتی بر بیمالی این شوهر نکرد، بر بیدولتی این شوهرش طاقت که نکرد، گفت شوهر مرا طلاق بده. شوهر طلاقش داد. از دست این میگه شوهر بیرون شد، رفت و یک شوهر دیگر میگه در نکاح خود در آورد که او خیلی به دولت بود. روز میگه در همون خانه نشسته بود، همین زن با این شوی نوی به دولتش مرغ بریان میخوردن. بناگاه میگه یک تلبنده داخل شد. تلبنده داخل شد، تق تق کرد، گفت چیزی بر من عطا کنین. این شوهر که آدمی سخی بود، خدا ترس بود، گفت زنه گفت این مرغ بریان برده به دست همین آدم تلبنده بده. برد میگه بالای لالی و در دست همین تلبنده عطا کرد و میگه گریه کرده به پیش شوهرش آمد. شوهر گفت برای چی گریه میکنی؟ برای همین یک مرغی که ما در راه خدا خیر کردیم، برای همین گریه میکنی؟ زن گفت نه، گریه من برای این است که همین شوهر من بود، همین همون شوهری به دولتی که من داشتم، امروز همین نزد من با به دروازه من طلبیدنی آمد. این شوهر نوی به دولتش چی گفت؟ گفت تعجب نکن تو ای زن، همان مردی که در خانه شما طلبندگی در آمده بود همان من بودم، همان من بودم، خانه شما داخل شدم، بر من مرغ ندادین. حکمت خدا را ببین، حکمت خدا را ببین. به دولت مناز، به مهنت ملال، که این هر دو را زود از زوال. به دولت نازیدن لازم نیست، به فقیری و تنگدستی نازیدن لازم نیست. برای چی؟ برای فقیری که شما دارین، برای این در هر جا عرض شکایت نکنین. میگد که این هر دو را زود از زوال. اینها زود است که یا دولتدار به دولت می شود یا آدم فقیر به دولت می شود. حضرت سعدی گفتند همین است رسم سرای درشت، گه پشت زین و گه زین به پشت. این دنیا را قاعدش همین است، گه بالای زین سواری، گه زین در پشت ته است. برای همین هیچگاه هر کسی که پیش ما دست دراز میکند، خدا شما را دهنده کند، هیچ وقت گیرنده نکند. شما بتین چیزی دارین عطا کنین، انشاءالله خداوند خیر دولتی شما را زیاد میکند. پیغمبر ما و شما به خدا قسم میخورد، والذی نفس محمد بیدی، قسم بر آن ذاتی که جان محمد در دست اوست، ما نقص مال عبد بالصدقه. اگر کسی که در راه خدا صدقه میکند، به خدا قسم گفتن محمد که مال او کم نمیشود، مال او زیاد میشود. السلام علیکم داملای شیرین سخن. یکی از مخلصان اشدی شما، دو شخص قهری اند، یکی از آنها در مسجد پیش درآید، نماز دیگرش درست می شود. خواهش میکنم که پورتر بفهمونید. دو آدم قهری هست، یکی پیش از یکیش داخل مسجد شود، آیا نمازش که از شخص دیگرش که از پس او میدراید نماز او قبول می شود؟ نماز هر دوش فاسده. برای چی؟ رسول اکرم میگن من کان له کین فلیس له دین. Касе ки дар дин дар дилаш зарра кина надорад бар як бародари муъминаш, ӯ инсон дин надорад, имон надорад. Шумо чаро қаҳрӣ мекунед? Барои фарзандат, барои занат, барои моли дунё қаҳрӣ кардӣ. Пайғамбари ту бар ту супориш медад ки аз 3 рӯз зиёд қаҳрӣ накун. Агар аз 3 рӯз зиёд ту ба як бародари муъмин қаҳрӣ кардӣ, касаф ки даммиҳӣ, мисле ки хуни ӯро ту резондагӣ ҳастӣ. Қаҳрӣ накунед ҳеҷгоҳ, зеро дар намози шумо, дар рӯзаи шумо, дар ҳама ибодатҳои шумо нуқс пайдо мешавад. Ин бародари туст, инам худоро мепарастад, пайғамбари худоро умматаш аст. Чӣ гуна ту бо ӯ қаҳрӣ мекунӣ? Майлаш беғазаб намешавад. Ғазаб кардин, қаҳрӣ кардин, тез бо якдигар қатъи ошно шин, боз дар пайи хизмати якдигар шин, на ин ки солҳо ба якдигар қаҳрӣ бисин. Касе қаҳрӣ аст, чи аст? Ҳатто шаби қадра бин, як рӯза шаби қадра ибодаташ 84 сола савоб дорад. Ҳамин шаби қадр дар маҳрум аст он шахсе ки қаҳрӣ ҳастанд. Аз савоби ҳамин шаби қадр ҳамон одамое ки қаҳрӣ ҳастанд маҳрум ҳастанд, аз савоби ин бонасиб намешаванд. Ассалому алайкум, домлаи ширин сухан. Аз шумо хоҳиш мекунам ки саволамро ба пуррагӣ ҷавоб диҳед. Дар тӯйҳо ва дар наврӯзиҳо гулбазм мегӯянд. Ҳоло ин дуруст аст ё на? Гапҳои бешарм мегӯянд. Духтарҳо ва писарҳо бошанд бо диққат гӯш мекунанд. Модоме ки худ ҷавоби ҳамин савола гуфтай, гулбазмҳое ки мешавад байни хоҳари мо ва шумову байни бигем мардҳои бегона аз куҷо саҳӣ мешавад? Аз куҷо дуруст аст? Куҷо дуруст аст? Ва ин гӯшҳое ки мо ва шумо ба шунидани ин гулбазмҳо ҳаволаш мекунем, фаромӯш накунем ки худои шумо мегӯяд: инна самъа валбасара валфуад куллу улайка кана анҳу масъул. Чашмҳои шумо, гӯшҳои шумо, тамоми аъзои шумо дар рӯзи қиёмат дар болои шумо масъулияте доранд. Барои ҳар як аъзоеро ки дар роҳи хато ту сарф кардӣ, барои инҳо дар назди худо ҷавобгӯ ҳастӣ. Ҳеҷгоҳ ҷоиз нест ва ҳеҷгоҳ дар ин маъракаҳо иштирок накунед, зеро ки албатта шумо мисли ҳамон шахсҳое мешед ки дар ҳамон маърака иштирок мекунанд ва гунаҳкор мешаванд. Домлаи ширин сухан, ассалому алайкум. Худо шуморо сиҳат саломат нигаҳ дорад. Шумо фахри кулоби мо ҳастед. Мо низ бандаи оҷиз ва дӯстдори шариати ислом ҳастем. 2 савол дорам. Кадом гуна сагҳоро куштан дар ислом ҷоиз аст ва дар киҳо доштани саг ҷоиз аст? Дуюм савол: ислом чӣ маъне дорад? Чӣ гуна сагҳоро куштан дар ислом ҷоиз аст ва барои кадом инсонҳо саг дар хона нигаҳ доштан ҷоиз аст? Пайғамбари мо ва шумо ҳадисҳои муборака нависондум, мегӯяд: ла тадхулу лмалаикату байтан фиҳи калбан ва сура. Ин Абу Ҳурайра, Аби Талҳа ривоят мекунад. Ҳазрат мегӯяд пайғамбари худо гуфт ки малоикаҳои раҳмат дар хонае ки саг ҳаст ва дар хонае ки сурат аст дохил намешаванд. Шумо эй мардуми мусалмон аз хонадонтон суратҳои бемаъниро дур кунед. Хонадони ҳамаи мо ва шумо ба суратҳо табдил ёфтааст, хонаи ҷину шайтон шудааст. Суратҳоро аз хонаҳотон дур кунед, суратпарастам нашин. Ва сагҳо ҳам дар хона буданаш чӣ ҳаст? Сабаби ин аст ки малоикаҳои раҳмат дар хонаи мо ва шумо дохил намешавад. Барои киҳо ҷоиз аст? Расули акрам мегӯяд шахсе ки агар рама дошта бошад, шахсе ки агар замин дошта бошад, барои посбонии замин, барои посбонии рама ва агар ҳавлии калоне дар хона дошта бошад, барои ӯ инсонам саг доштан гуноҳ нест. Яъне ҳавлиҳое ки мо ва шумо дорем, дар инҳо сага нигоҳ доштан ҷоиз аст, магар сага дар дохили хона роҳ додан дар кор нест. Хонае ки мо ва шумо мешинем, дар ӯ таом мехӯрем, در اونجا جای مثال خواب ما و شماست، در همان داخل خانه جایگیر کردن سگ جایز نیست، در حوالی باکی ندارد. خب اسلام چی معنا دارد؟ اسلام معناش همین است که در همه امرهای قرآن و سنتهای پیغمبر تسلیم شدن، این اسلام است. اسلام معناش این است که به هیچ کس ضرر نرسان و از هیچ کس ضرر نبین. این اسلام ما و شما چنان دینی هست که در داخلش همه رحم و انصاف جایگیر است. این بهترین دین در روی دنیاست و بهترین دین از جهت آن است که ما و شما در آخرت از حساب همین دین اسلام در نزد خدا چکار میکنیم؟ نجات میابیم. زیرا خدا خود میگد این دین عند الله الاسلام، و درستی این که دین در نزد من اسلام است. همین اسلام ببین که امروز اگر چنده که دشمنای اسلام دین ما را به دین تروریستی و دیگر حواله میکنن، آن کسانی که این سخن نسبت دین ما میگن خود اونها تروریست هستند. چی جای تروریستی دارد دین اسلام؟ در وقتی که امین بایزید بسطامی را من به شما یک قصه ش بگم. از بسطام حضرت در میانش یک تخم را بست میگد برای در راه خوردن. اسلام آداب شبین، رحم شبین. آمد به شهر حمدان رسید، بین چند صد کیلومتر طی کرد. وقتی که در یک حمدان نشست، خواست که همون تخمی که همراه خود آوردگی بود برای استعمال استفاده کند. نگاه کرد که پر مورچه هست. حضرت میگه هم تا پیچوند، گفت این مورچه ها مورچه های همون شهر باستان هستند. شهر بسطام، همین مورچه ها از شهر بسطام آمدگی هستند. این من اگر در شهر حمدان حاضر اگر اینها را من کشاده کنم، اینها همه سرگردان میشوند، اینها را باید شهر خودشان بردن در کار. حضرت پس گشتن، بسطام آمدن، همون مورچه ها را در شهر خودشان کشادن. ببین این رحم به انصاف به اسلام، ببین چگونه دین است. دین ما و شما دین نصیحت است، دیگر هیچ چیز ندارد. سلام علیکم داملای عزیز. سنی مذهب از شیعه مذهب چی فرق دارد؟ سنی مذهب نیو مذهب، مذهب ما و شما که اهل سنت و الجماعه هست از شیعه مذهب به چی فرق میکند؟ هر کسی که جانب قبله نماز میخواند، خدا یکه و یگانه را میشناسد، پیغمبر او را برحق میداند، همه اونا برادرای ما و شماست. هر جا که یک آدم خداگو باشد، اون برادر ما و شماست. از شیعه مذهب ها در دشمنی کردن، دشمنی خدا کم است، با آنها دشمنی کنیم. میلش اگرچنده که تفاوت دارن، فرقیت دارن نسبت صحابه پیغمبر، ممکن تحقیرهای دارن، لیکن برای ما و شما جدا کردن امروز اهل سنت از شیعه هیچ لازم هم نیست و در داخل این موضوع ما و شما هم کارم نکنیم. همین قدر بدانیم که اونا هم برادر ما و شماست، اونا هم غمخوار اسلام هستند، اونا هم چیکار میکنن؟ در راه اسلام خدمت کرده ایستادند. اکثر امروز تجارت ما و شما از حساب همون مردم شیعه مذهب است. السلام علیکم داملای محترم، با این سوال ها جواب گردانید. بالای سر مرد در وقت جان کندن زنی که یاسین را تواند خواندن، مرد نباشد میتوان تلقین کند؟ میتواند البته. یعنی مردی که در حالت نزع جان است، هیچ کسی نیست که یاسین بالای او بخواند. پیغمبر خدا را حدیث مبارکش است که شما در حالتی که نزع جان می شود یکی از برادر شما، شما یاسین بخوانید. اگر نباشد مردی، میتونیم که زنی که اگر یاسین نمیتواند بیاید تلقین همون مرده کند، با که ندارد، هیچ جای گناهش نیست. دویم سوال، زن میتواند مرغ را یا حیوان کلانی را ذبح کند؟ به طریق اولا میتواند. Зан барои зан куштани мол гуноҳ нест. Ҳамаи занҳо метавонанд кадом намуди ҳайвоне набошад забҳ кунанд. Фақат барои забҳ чӣ лозим аст? Корди тез бошад ва бисмиллоҳ, Аллоҳу акбар. Бас аз хо мард аст, хо зан аст, метавонад кадом ҳайвоне набошад албатта забҳ кунад. Зан шуд гунаҳгор мешавад. Салом алейкум домло. Хоҳиш илтимос дорам дар бораи ҷодугарҳо гап занед, то мардум муллоро аз ҷодугар фарқ кунанд, ки ин ҷодугарҳо дини исломро сиёҳ карда худашонро мулло меноманд. Онҳо ягон одамро ба ислом, ба намоз даъват намекунанд. Хай модоми ҳамта бошад, дигар чӣ ҷои шаҳр додан шавад? Вақте ки ба мо шуморо ба намоз даъват накунанд, мо шуморо ба мисол ислом даъват накунанд ва худшонам мулло бигиранд, дар сурате ки фолбин ҷодугар бошанд, но мулло ҳам нест, ҷодугарам нест. Фақат шумо як калимаро фаромӯш накунед. Вақте ки дар ягон ҷо як кас ягон касеро ҷодугарӣ мекунад, бигӯен ҷодугарӣ кард, муллогӣ кард. Не, ин муллогӣ аз ҷодугарӣ фарқ дорад. Ин ҷодугар ҳам дар дунё ва ҳам дар охират рӯш сиёҳ аст. Охи он на мулло аст, на ҷоду аз дасташ меояд. Ассалому алайкум домлои азиз. Ба ҳамин саволи ман ҷавоб диҳед. Ба ҳоҷатхона бетоқӣ даромадан убол аст? Ман ба ҳоҷатхона даромадам, маро як мулло ҷанг кард ки бетоқӣ надаро. Рост мегӯяд. Дар яке аз фатвоҳо мо ба чашми худ дидем ки дохили ҳоҷатхона инсон бояд ки сари луч дохил нашавад, зеро ки ҳоҷатхона худ макони ҷин ҳаст ва ҷин одаташ ҳамин аст ки ҳар ҷое ки агар як яъне бадани луча биёбад, ҳатмӣ дар унҷа залал мерасонад. Аз ин хотир ин соҳиби китобам ба мо ва шумо гуфтанд ки дохили ҳоҷатхона ки шуден, шумо аввал пои худат дар назди дари ҳамон ҳоҷатхона яъне шарфа бутен, то ки ҳар чизе ки бошад аз ҳоҷатхона дур шавад. Ва аллоҳумма инна наъузу бика минал хубси вал хабоис, худоё аз ин наҷосате ки маро озор медиҳад, худоё ира аз бадани ман дур бисоз гуфта, бо ҳамин қадам пои чап дохили чӣ шав? Ҳоҷатхона шав ва сари худта бупӯшон. Ин беҳтар аст, барое ки зарари ҷин ба ту нарасад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум домлои азиз. Ман аз шумо ҳаминро пурсиданиям: миллатпарастӣ чӣ гуна ҳаст дар қиёмат? Миллатпарастиро чӣ хел, чӣ гуна сазовор аст? Миллатпарастӣ дар исломи мо ва шумо нест. Ин худои мо ва шумо ҳама вақт нидо мекунад: я айюҳа ннос, эй мардум, гуфта худованд ба тарафи мо ва шумо муроҷиат мекунад. Миллат дар ислом ҳеҷ аҳамияте надорад. Хоҳ вай тоҷик аст, хоҳ вай араб аст, хоҳ вай рус аст, хоҳ вай амрикоӣ аст, касе набошад, агар имони бар худо ва имони ба қуръон дошта бошад, ӯ бародари мо ва шумост. Миллат дар ислом ҳеҷ аҳамият надорад. Ман надонам, Лоҳурӣ мегӯяд, ман надонам марзу бумаш аз куҷост. Расули акрам мегӯяд, ман надонам марзу бумаш аз куҷост, ин қадар донам ки бо мо ошност. Ман аз куҷо медонам ки расули акрам куҷогӣ аст, барои ман чӣ лозим? Ҳамин қадар медонам ки ӯ ошнои мост, ӯ шафоаткунандаи мост. Барои мо хоҳ миллати араб аст, хоҳ миллати тоҷик аст, агар дин надошта бошад, ӯ бародари мо нест. Ассалому алайкум домлои ширинзабон. Оё чунин талоқ дуруст аст? Вақте ки зан ҳомиладор бошаду дар бистари беморӣ хоб бошад ва шавҳар ба асабоният ва ба маҷбурии волидайн ӯро бе ягон шоҳид 3 талоқ мекунаду зан ба ӯ саволу ҷавобе намедиҳад, мард аз беморхона баромада меравад. Яъне як мард будааст, занаш дар беморхона хоб будааст, падару модараш маҷбур карданд ки ҳамон зана талоқ кун. Ин ҷавон рафтааст, бе ҳузури шоҳид зана талоқ кардааст. Албатта талоқ мешавад. Дар талоқ кардан шоҳид шарт нест. Дар никоҳ кардан шоҳид шарт аст, лекин дар талоқ кардан шоҳид шарт нест. Ҳатто агар ту метавонӣ ки ба хат бинависӣ ки мисол ба оилаи худат ки ман тура 3 талоқ кардам, талоқ мешавад. Барои ин дар талоқ кардан ҳеҷ вақт кӯшиш накунед, саросима нашин. Талоқ кардан бисёри бисёр як кори нохубе ҳаст. Расули акрам мегӯяд: абғазу алҳалоли ила Аллоҳи атталоқ. Бадтарини ҳалолҳо ба сӯи Худо ин талоқ аст. Ҳеҷгоҳ талоқ накунед. Дар талоқ кардан арши илоҳӣ мегӯяд дар ҷунбиш медрояд. Ҳеҷгоҳ ҳеҷ падар модар тавсия ба талоқ натаин то ҳадди имкон. Имрӯз бибин талоқ метан, фардо мебинӣ ки ҳозир шудан, пушаймон шудем, нафаҳмидем, баъд аз пайи фатвоковӣ мешаванд, баъд дигар мулоковӣ мешавад. Чӣ лозим як зиндагии ҳалоли хута ва зиндагии ҳаром чикор мекунӣ? Албатта олуда мекунӣ. Ҳеҷ вақт ба талоқ кардан шумо саросима нашед. Як саволи дигар ҷавоб мегӯем ба ҳамин. Ассалому алайкум домла. Марде ба талоқи зан қасам хӯрд. Гуфт ман ба занам хонадорӣ накунам. Ба 3 талоқи зан қасам хӯрд. Зан ҳайз дид. Агар ба қасам мехӯрӣ ки занам 3 талоқи фалон кора накардам, дар асл карда бошӣ, зана талоқ шидааст. Фарқ надорад. Шумо ба зан талоқ қасам ки хӯрден, зантон талоқ мешавад. О чӣ лозим қасам дигар нест? Фақат бояд ҳамин зан талоқ мо шумо қасам бихӯрем. Фарқ надорад. Ӯ ҳайз мебинад, ӯ зан ҳомиладор аст, ӯ зан бача мезояд, ё 2 бача мекунад, ё 3 бача мекунад, чанд таи бикунад, талоқ талоқ аст. Лафзи талоқа гуфти, зан талоқ мешавад. Дигари бача кардани ӯ, ҳомиладор будани ӯ, ҳайз дидани ӯ, ино ҳеҷ ба лафзи сариҳе ки аз забони мо шумо мебирояд ҳеҷ дигар таъсир надорад. Боз таъкид мекунам ки дур бошен, талоқ накунед. То ҳадди имкон ғазаб кунед. Агар яке мабодо ягон кор, ягон муҳимоти биромад, майлаш ягон ғазабу ягон кори мисол ягон одоб аст, адаб додан аст, ё ягон кори дигарро пеша кунед, лекин талоқ натиҳед то ҳадди имкон. Худо оқибати ҳамаи мо шуморо ба хайр бисозад. Аз савоб ва самараи ин амри маъруф ва наҳй аз мункар Худоё номаи аъмоли мо шуморо пур аз савоб бисозад. Муродҳо ва матлубҳое ки дар дил дорен Худоё бо фазлу карами худаш баровардаи хайр бисозад. Ин бародаре ки дар инҷа хайр карда, ба умеди оне ки дар ҳаққи модаршон дуо кунем, Худо модарша раҳмату мағфират, гӯрша пурнур бисозад ва фарзандоша Худо умри дарози бо баракоти бо тавфиқ насибу рӯзӣ бисозад. Раббана ифтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин бираҳматика ё арҳамар роҳимин. Хайри эҳсонҳое ки дар инҷа шидааст, инҳоро Худои меҳрубон ба даргоҳат мақбул бисозӣ. Ва моҳи мавлуди пайғамбари Худост, ин бандагони хайри эҳсон кардагиро Худоё ба шафоати пайғамбарат муваффақ бисозӣ. Раббана ифтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин бираҳматика ё арҳамар роҳимин. Саволҳое ки боқӣ мондааст иншоаллоҳ мебинем. Ҷумъаи оянда кунӣ бо шояд ба ҷумъаҳои ояндаш боз як савол ҷавоби дигар иншоаллоҳ ташкил мекунем.